мехоҳӣ ки мошинат аз тозагӣ пуржилотар гардаду чашму дилҳоро бубарад? Пас ба макони шустушӯи нақлиётии марказ автоспа биё. мо дар 7 рӯзи ҳафта шабона рӯзӣ кор мекунем. марказ автоспаро дар шаҳри душанбе ноҳияи шоҳмансур хиёбони айни 59 дар рӯбарӯи меҳмонхонаи хилтон пайдо карда метавонед. шумораҳои тамос 888 040 888. марказ автоспа. мо барои шустани мошини шумо вақт дорем.